ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо хиди ҳозир обуна шуда зангулачаро пашт кунен, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошен. Акнун боша наворро оғоз мекунем. имшаб турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни вазнин Александр Волков ва Сирил Ган вохӯрданд. муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Ган бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. баъди муҳориба Сирил Ган эълон карда гуфт ки барои муҳориба бар зидди чемпион Фрэнсис Нгану омода аст. биён суханҳои Ганро гӯш мекунем. фикр мекунем ки имрӯз ман ҳамаи чизро исбот кардам. ман набояд ки боз як муҳорибаи дигар гузаронам барои оне ки ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. ба фикри ман муҳориба бо Волков ҳамон санҷише буд ки ман бо муваффақ гузаштам. барои ҳамин агар ки UFC ба ман имконияти муҳорибаи унвонӣ диҳанд, пас ман тайёрам, гуфт Ган. хотиррасон мекунем ки Сирил Ган ҷангвари бебохт аст ки рекорди 9-0 дорад ва ӯ пеш бо чемпион Фрэнсис Нгану дар як зал дар таги дасти як мураббӣ тамрин мекарданд ва баъд Нгану зал ва мураббии худро иваз кард. дӯстон, ба фикри шумо Сирил Ган зидди Нгану шанси ғолиб шудан дорад ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. шаби гузашта ташкилоти PFL рақиби навбатии варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабовро дар полуфинал эълон карданд. рақиби Лоиқ Раҷабов варзигари парагваи Алекс Мартинес мешавад. Лоиқ Раҷабов бо рекорди 14-3 ва Алекс Мартинес бо рекорди 8-1 рӯзи 13 август дар полуфинали PFL вохоҳанд хӯрд. хотиррасон мекунем ки ин реванши онҳо мешавад. дар якум муҳорибаи онҳо доваро ғалабаро ба Алекс Мартинес доданд. баъди ин муҳориба Лоиқ Раҷабов дар якум раунд Ахмед Алиевро шикаст дода ба полуфинал гузашт. Алекс Мартинес боша баъди муҳориба бо Лоиқ Раҷабов бо ғолиби мавсими гузашта Натан Шульте вохӯрд ва ғалабаро аз даст дод. аммо ба ин нигоҳ нокарда Мартинес ба полуфинал гузашт. акнун Лоиқ Раҷабов ва Алекс Мартинес барои рӯйхат ба финал рӯзи 13 август вохоҳанд хӯрд. мо албатта ки ба Лоиқ Раҷабов омодагии хуби беосеб ва самимона ғалабаи дурахшон орзумандем. мураббии Ҳабиб Нурмагомедов ва сармураббии зали AKA Хавьер Мендес гуфт ки дар сеюм муҳорибаи Конор Макгрегор ва Дастин Порие ки ғолиб мешавад. биён суханҳои Хавьерро гӯш мекунем. дар муҳорибаи гузашта ба Дастин ду чиз ғалаба овард. якум ин зарба ба пойҳои Конор, а дуюм бошад дар якум раунд сар додани зарбаҳо. вақте ки Дастин дар якум раунд зарбаҳои Конорро дар худ ҳис кард, ӯ фаҳмид ки ба зарбаҳои Конор тоқат карда метавонад. ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки сеюм муҳорибаи онҳо ба монанди дуюм муҳориба намешавад. агар ки Дастин боз пойҳои Конорро зада Конорро афтона, пас маълум мешавад ки Конор хатогии худро ислоҳ кардагӣ нест ва ин кор набояд ки рух диҳад. агар Конор ҳамаи корро дуруст ба анҷом расона, пас ӯ метавонад ки ғолиб шавад. аммо агар шумо прогнози маро фаҳмидан хоҳед, пас ба ҳар ҳол ман ба ғалабаи Дастин Порие боварӣ дорам. танҳо ба он сабабе ки Конор ба ман маъқул нест ва ман намехоҳам ки Конор ғолиб шава, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳорибаи Конор Макгрегор ва Дастин Порие аллакай рӯзи 10 июл дар турнири UFC 264 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.